таваҷҷӯҳи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди мунтазами санъату фарҳанги миллат, дастгирию ғамхории пайгиронаи он кас аҳли фарҳангро огоҳ месозад, ки дар соҳаи фарҳанги миллӣ самарабахшу пурмаҳсул заҳмат намоянд. имрӯз аҳли ҳунари минтақаи Кӯлоб эҳсос менамоянд, ки маҳз фарҳанг метавонад дар мардум асолати ҳастии миллат ва тарбияи одами ҳақиқатан ватандӯстро баҳри ҷомеаи навин таъмин намоянд, зеро ифтихори ватандорӣ аз донистани таърих, забон ва фарҳанги ватан сарчашма мегирад. махсусан дар паёмҳои ҳамасолаи хеш пешвои миллат ба маҷлиси олии мамлакат дар вохӯриашон бо аҳли зиёи кишвар дар болоравии сатҳи фарҳангии мардумро таъкид мекунанд. аз ин рӯ кормандони ин соҳаро масъулияташон меафзояд. баҳри тарбияи зебопарастии насли наврас бошад, имрӯза дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб бес аз 14 мактабҳои мусиқӣ ва як мактаби рассомӣ фаъолият мекунад. яке аз падидаҳои хубу фарабахш барои мо кормандони фарҳанг аз он иборат аст, ки пешвои муаззами миллат дар паёми навбатии худ ба маҷлиси миллӣ дастур доданд, ки дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвари азизамон биноҳои мактабҳои мусиқӣ сохта ба истифода дода шавад ва моро муаззаф менамояд, ки кори мактабҳои мусиқӣ ки ба тарбияи насли навас машғуланд ва кори муассисаҳои фарҳангиро боз хубтару беҳтар баромонем. дар тарғибу ташвиқи сиёсати фарҳангии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб 405 муассисаҳои фарҳангӣ аз ҷумла 14 мактабҳои санъат ва рассомии бачагона фаъолият мекунанд, ки дар онҳо шумораи омӯзгорон 187 нафар буда 1949 нафар хонанда аз рӯи ихтисосҳои навозиши най, рубоб, дутор, ғиҷак, аккордеон, таблаку доира, фортепиано ва ғайра таълиму тадрис мегиранд. ҳамасола толибилмон ва омӯзгорони мактабҳои бачагонаи санъати шаҳри Кӯлоб дар ҳама чорабинӣ ва озмунҳои шаҳриву ноҳиявӣ, вилоятиву ҷумҳуриявӣ ширкати фаъолона намуда, барои дар сатҳи баланд бо шукӯҳ баргузор гардидани чорабиниҳо саҳми назараси худро мегузоранд. хонандагони мо ҳамасола дар чорабиниҳои фарҳангӣ дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ чӣ шаҳрӣ бошад, вилоятӣ бошад, фаъолона иштирок намуда сазоварҳои ҷойҳои ифтихорӣ мешавад. имрӯзҳо дар мактаб тамринҳо рафта истодааст, ки аз пеш озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азиман, ки бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ки рафта истодааст ва мо ният дорем, ки имсол ҳам сазовари ҷойҳои ифтихорӣ шавем. дар мактаби бачагонаи санъат ва рассомии ноҳияи Вусеъ давоми соли 2024 ва 4 моҳи соли равон нақша чорабиниҳо таҳия гардида тибқи он чорабиниҳои гуногун гузаронида шуда, дар он хонандагону омӯзгорон ширкати фаъолона менамоянд. мактаби мусиқии бачагонаи ноҳияи Вусеъ дар тайёр намудани мутахассисони болоёқати ин соҳа таҷрибаи бой доранд. бо мақсади муаррифии фарҳанги волои миллати тоҷик, эҳёи санъати миллӣ ва тарғиби он, арҷгузорӣ ба санъату ҳунари аҷдодӣ, баландбардоштани сатҳи касбии санъати мусиқӣ, навозандагӣ, сарояндагӣ, маҳорати касбии мусаввирӣ, ҳайкалтарошӣ, интихоби намунаҳои оҳангу суруд ва асарҳои рассомӣ озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ҳар сол баргузор мегардад, ки дар он садҳо нафар хонандагону омӯзгорон ва кормандони касб кори гуногун ширкат меварзанд ва беҳтаринҳо сазовори шоҳиҷоиза ва ҷойҳои якум, дуюм, сеюм мегарданд, ки дар ин озмун хонандагону омӯзгорони мактаби мусиқии ноҳияи Вусеъ ширкати фаъолона доранд. бо сохта ба истифода додани анаҳамин қасри зебо дар як гӯшаи анаҳамин қаср мактаби мусиқӣ бо асбобҳои мусиқӣ тӯҳфа аз ҷаноби олӣ супорида шуд. мо кормандони соҳаи фарҳанг дар оянда низ дар рушди соҳаи фарҳанг ҷавобан бо ғамхориҳои пешвои муаззами миллат тамоми кӯшишҳои худро равона сохта истодаем, ки баҳри рушди соҳаи фарҳанг ва омода намудани анаҳамин хеле чеҳраҳои нав дар мактабҳои санъат тамоми чораҳоро баромонем.
дар шаҳри Кӯлоб солҳои зиёдест ки мактаби бачагонаи расомӣ фаъолият дорад ки он дар тайёр намудани мутахассисони санъати тасвирӣ саҳмгузоранд. Садҳо нафар ҷавонон ин касби пуршарафро аз худ намуданд. Дар мактаби расомӣ айни ҳол 330 нафар хонандагон таҳсил намуда истодаанд ки ба онҳо 20 нафар омӯзгорони пуртаҷриба нозукиҳои касби расомиро меомӯзонанд. Соли таҳсилии 2023-2024 хатмкунандагони ин даргоҳи ҳунар дар донишгоҳу донишкадаҳо ва коллеҷҳои соҳавӣ ва ғайрисоҳавии ҷумҳуриявӣ дохил шуданд. хонандагони мактаби расомии бачагонаи шаҳри Кӯлоб дар чорабиниҳои шаҳриву вилоятӣ, озмуну фестивалҳо фаъолона ширкат меварзанд ва санъати расомиро пешкаши ҳаводорони санъати тасвирӣ мегардонанд. агарчи дар фаъолияти имрӯзаи мактабҳои бачагонаи санъату расомии шаҳру ноҳияҳои минтақа пешравиён назаррас бошанд ҳам ҳастанд камбудию норасогиҳое ки барои пешравӣ ва боз ҳам баландбардоштани сифати таълиму тарбияи хонандагону омӯзгорони мактабҳои мусиқӣ ва расомии бачагона халал мерасонанд. ин дар навбати аввал таъмирталаб будани синфхона ва биноҳои асосӣ, нарасидани омӯзгорони соҳавӣ ва асбобҳои мусиқӣ мебошад. агар ин камбудию норасогиҳо саривақт ҳалли худро ёбанд, боварӣ аст ки кормандону омӯзгорони мактабҳои бачагонаи санъату расомӣ корро боз ҳам ҷоно карда хонандагонро ба чорабиниҳои сатҳи ноҳиявию вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ хубтару беҳтар омода менамоянд. боварӣ дорем ки масъалаҳои мазкур дар муддати кӯтоҳ ҳалли худро меёбанд.